салом дӯстон, то ҳол барои чидани ҳарфҳои тоҷикӣ гӯем аз комбинатсияҳои тугмаҳои бисёр истифода мебаред. Пас имрӯз биёед бо ҳам ба Windows-и худ ҳарфҳои тоҷикии стандартиро ҷой медиҳем. Рафтем. як барои пайваст намуди клавиатураи тоҷикӣ интихоб мекунем аз панел. назди соатҳо ҳаст панели ҳуруфчинӣ ё ин ки клавиатура. инҷо пахш мекунем ба тугмаи чапи муш, интихоб мекунем настройка языка ва дар менюи баромада интихоб мекунем добавление языка. баъди ин аз забонҳои пешниҳод гардида интихоб мекунем тоҷикӣ ё ин ки дар хатти ҳарфчинӣ метавонем забони лозимаро ҳарфчинӣ кунем. баъди баромадани забони лозима онро бо тугмаи чапи мушка интихоб мекунем ва баъди он дар номгӯи забонҳо пайдо мешавад. инчунин дар интихоби забони ҳарфчинӣ дар идома метавонед дилхоҳ замимаро фаъол созед. тариқи Alt Shift забони тоҷикиро интихоб кунед ва марҳамат номгӯи басомади дигар ҳарфҳои тоҷикӣ ва русиро дар ҷадвали зерин пешниҳод мегардонем. ин буд роҳи осони ҷой додани ҳарфҳои тоҷикӣ дар ноутбуки шумо. саломат бошед.